ҳаматон ба салом алайкум дӯстони азиз, бо хоҳиши бисёри подписчикҳо ин навор гирифта шуда истодааст. нархи катҳоро мефаҳмем, айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ҳастам. нархи катҳоро мефаҳмам, ҳатман ҳамин як ролика тамошо кунед, баъд нархҳои катҳоро бо диққат тамошо кунед. шумо дар хориҷа зиндагӣ мекунед? агар тӯю марака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. наворбардори касбӣ Санҷар Медиа имрӯз имконият дорад ки дар шаҳрҳои Санкт-Петербург ва Москваи Федератсияи Русия тӯю маракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. пас Санҷар Медиа дар хизмат шумо мекунед. роҳат. телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. тӯю маракаи шумо бо студия Санҷар Медиа боз ҳам зеботар мегузарад. дӯстони азиз, катҳои фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 4600 сомони номераошон ҳаст. кандакоришба фарқ ҳаст халос. шумо навз мекав дуруст ме? Чанд пул фидека ина? 4600 сомон дӯстони азиз. сомон. Просто ин кати ина фарқаш кандакоришба, кандакориш хушрӯтар. нишан қавайни рангу борошам ана чихади ки худотон дисадитон фарқаш ҳаст. ин дачи дуташ чанд пул ака? 6000. инонаш якбора 6 ҳар душ метперегирам ана 6000 сомон дӯстони азиз. ин ҳадду 6000 сомон. ҷандоли бо ҳаст, номерошона гирифтагӣ метавонед он тамос баромада. ҳозир бо камтар шад, ҳозир дени хоншунанди ҳам бошад, ҳозир сёмка мекунам обязательно. размераш 2.5-3.5 ба. нархаш чанд пул ака? 10000 сомон. ҳала фанкаи пештамондага на чихали ки дидест битоитон. Нет, дисидим ко. нақшу нигорош гандани нас 10000 сомон. инаш 3.2 размераш 3.2 барои нишасто отдельный караги. ино наш чанд пул яком? 9000 сомон ба савдо шудаги унҷои нишасташ кати ҳамин кад 9000 сомон ба савдо шудаги уҷа фурӯхта шудаги. инаша 12 гуфтед мекам? инаш 12000 сомон. инаш 12000 сомон хай бо савдо мешад. номербое ки гирифтам дар сари видео буд, метавонед ба ҳамин рақамҳо ба тамос баромада дархост кунед дӯстони азиз. ин буд камтара маълумот дар бораи кат дар шаҳри Хуҷанд дӯстони азиз. ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд ки вақти худро дариғ надошта тамошо карда истодед. ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд. худо хоҳад навигариҳоро партофта мистем обязательно. бо мо буданро фаромӯш насозед. дастгирии ашмон пешравӣ аз мо.